Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатор Дэниел Кормие гуфт, ки корҳое ки Арманд Сарукян берун аз ташкилоти UFC карда истодааст хеле хуб аст ва ин чизҳо сабаб мешаванд ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд. бо шарофати корҳое ки берун аз ташкилоти UFC рух дода истодааст, Арманд Сарукян хеле машҳур шуда истодааст ва одамони муҳими ташкилоти UFC ин чизро ба қайд гирифта истодаанд. Шахсан худи ман аз онҳо чунин суханҳо шунидум. ин шахс махсус аст, ӯ худашро сахт машҳур карда истодааст ва мо бояд ӯро дар чунин мавқеъ монем ки барои камарбанд ҷангад. Ана ҳамин гуна суханҳоро ман аз онҳо шунидум. ҳозир Арманд ба монанди як сол пеш ба камарбанд наздик аст, вақте ки бояд барои камарбанд зидди ислам меҷангид, гуфтааст Кормие. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Арманд Сарукян дар як соли охир худро хеле сахт пеш бурд, ки акнун чӣ гунае ки мебинем намояндагони UFC муҳорибаи ӯро барои камарбанд дидан мехоҳанд. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. чемпиони вазни сабуки UFC ҷангвари бебохт Илия Топурия боварӣ дорад, ки ӯро танҳо зарбаи ногаҳонӣ манъ карда метавонад. биёд суханҳои Топурияро гӯш мекунем. ҳатто агар ки дар вақти муҳориба ба ман зарбаи ногаҳонӣ зананд, ман барои ҳама чиз тайёрам, чунки ин як ҳиссаи варзиши мост. то он вақте ки ҳуши ман наравад, то он вақте ки маро ба нокаути вазин равон накунанд, ман дар он ҷо мемонам. ман медонам, ки вазифаи ман тамоми 25 дақиқа кор кардан аст, чунки муҳориба ҳамин қадар давом мекунад. аз ҳамин сабаб чӣ коре ки рух надиҳад фарқ надорад, то он вақте ки маро беҳуш накунанд, ман барои ғалаба мерам, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, аз ин суханҳои Топурия фаҳмида мешавад, ки барои ӯро ман кардан бояд, ки ӯро ба нокаут равон кунӣ. дигар гуна ӯ намеистад ва то охир меҷангад. ва рақиби дар пеш истодаи ӯ Ҷастин Гейҷи аз он шахсоне ҳаст, ки рақибонро ба нокаут равон карда метавонад. лекин Гейҷи ин корро зидди Топурия карда метавонад ё не рӯзи 14 июн маълум мешавад. ба фикри шумо дӯстон, Гейҷи барои Топурия хатарнок аст ё давраи Гейҷи гузаштааст? Метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. довталаб барои камарбанди вазни миёнаи UFC Шон Стрикланд дар суханҳои чемпион Ҳамзат Чимаев ҷавоб дод. чӣ гуна ки медонем, чанд рӯз пеш Ҳамзат Чимаев гуфт, ки дар октагон Шонро кушта намегузоранд, ана дар кӯча ӯро кушта мешавад. ва Шон дар ин суханҳои Чимаев чунин ҷавоб дод: эй бачаҳо, ман одатан макони худро нашр намекунам. ман дар ҳақиқат ягон вақт намегӯям, ки дар куҷо қарор дорам. лекин дирӯз ман дар Инстаграм нишаста будам ва дар лента як навор баромад, ки дар он Ҳамзат мегӯяд, ки маро дар кӯча мезанад ва кушта метавонист. эй Ҳамзат, ман дар наздикии зали ту қарор доштам. ман тамоми рӯз макони худро дар Инстаграм нашр кардам. дӯстони ту, ки бо ту якҷоя тамрин мекунанд, онҳо сторисҳои маро диданд ва ту эҳтимолан медонистӣ, ки ман дар куҷо қарор дорам. 10 минута роҳ аз зали ту бародар. ман ба ту хеле наздик будам ва ман умед доштам, ки ту меоӣ. лекин чӣ гуна ки ҳамаи мо медонем, Коста низ туро даъват карда буд, лекин ту чӣ кор кардӣ? эй бародар, дар Амрико ман охирон шахсе ҳастам, ки ту таҳдид карда метавонӣ. лекин чӣ гунае ки мебинем, ту наомадӣ, гуфтааст Стрикланд. ва дӯстон, чӣ гунае ки мебинем, ба наздикшавии муҳориба бадбинии онҳо боз ҳам зиёдтар шуда истодааст ва аз ҳамин сабаб UFC намехоҳанд, ки онҳо то рӯзи муҳориба бо якдигар вохӯранд, то ин ки байни онҳо занозанӣ нашавад ва ягон тааш осеб нагиранд. хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи унвонӣ байни онҳо аллакай саҳари 10 май дар турнири UFC 328 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. лекин пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсияи онҳо интизор аст, ки бисёриҳо боварӣ доранд, ки ин пресс-конференсия хеле шавқовар хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.